салом дӯстон, инак фарз кардем ки шумо дар YouTube ягон видеоро гӯем тамошо кардед ва мехоҳед онро ба компютери худ гӯем скачат карда гиред. Барои мисол метавонед аз дарсҳои мо истифода баред ё дигар видеоҳоро. Барои мисол мо ана ин видеоро интихоб кардем ва мо метавонем ба номи ин видео омода, чун мебинед ссилка пайдо мешавад, кнопкаи рости онро пахш кунем, аз инҷо гирем копировать адрес ссилки. роҳи аз ҳама осонтар гӯем аз видео скачат кардан ин гирифтани барномаи Download Master мебошад, яъне ин барнома ройгон мебошад ва шумо метавонед барномаро ройгон скачат карда ба компютери худ установка карда бошед. Инак мегузарем ба Download Master, яъне ки барнома кушода шуд, ин намуд чокаш мебарояд. Барномаро бо ду клик мекушоем. Инҷо кнопкаи плюс ҳаст, плюсро пахш мекунем. ана инҷо ссилкаи копия кардаи мо омад, яъне мо бояд ҳатман аввал копия кунем, баъд Download Master-ро кушоем. инҷо мо нишон медиҳем ба куҷо мехоҳем сахранид кунем. хуб, ва разрешении видеое ки мо мехоҳем сахран карда бошем. Барои мисол барои телефон бошад 360p басанда аст, барои телевизор бошад метавонед аз 720 ё дигар истифода баред. Яъне мо инҷо мондем, гуфтем начать закачку. чун шумо начать закачку гуфтед, ин овоз мебарояд ва ана видеои мо гӯем скачкааш оғоз шуд. ва чун скачка тамом шуд, ана видео дар компютери мо, спискаи мо пайдо шуд, метавонем кнопкаи ростро инҷо пахш кунем, гӯем открыть папку ва видео дар куҷое ки гӯем сахранид карда бошад кушода мешавад. ин видео метавонем кушоем ва онро чикор кунем, тамошо карда бошем. хуб, роҳи дуюм, яъне дигар роҳи гирифтани видео аз YouTube ё Facebook, ин ба сомонаи ru.savefrom.net ворид мешавем. хуб, мо ворид шудем. чун ҳозира меравем ягон видеоро интихоб мекунем. Барои мисол видео, кнопкаи ростро пахш мекунем, копировать адрес ссилки, меравем ба саҳифаи худ Save.net. инҷо ҳаст вставьте сюда ссылку, инҷо пахш мекунем, кнопкаи рост интихоб мекунем вставить ва пахш мекунем скачать. баъди оне ки мо кнопкаи скачатро пахш кардем, видеои мо инҷо пайдо мешавад ва инҷо ба мо гӯем ёрдам мебарад, яъне маълумоте мебарад ки мо метавонем минбаъд ин видеоҳоро тариқи барнома скачат карда бошем. ҳозир ба ин гашт мебиёем. ё ин ки метавонем бе установка ин барнома скачат кунем, яъне бояд скачат без установки пахш кунем, ё ин ки ба поён тараф роем. ана инҷо ана ин видеои мо ва скачат бо формати лозима интихоб мекунед, скачатро пахш мекунед. чун дидед редирект мешавад, редиректро маҳкам мекунем, чун ин реклама аст. ва ана ин ссилки кушода шудагиро кнопкаи рост, видео сохранить как ва метавонед мисол рабочий стол, инҷо номи видео монед ва энтер пахш мекунед. чӣ хеле ки мебинед видеои шумо скачка мешавад. хуб, инчунин агар шумо бо ҳамин роҳ метавонед якбора ба компютери худ сохранить карда бошед. хотиррасон мекунем ки ин сервис ё гӯем хизматрасонӣ метавонад боз аз 40 дигар хизматрасониҳо видеоро скачат карда бошад ва инҷо гӯем андак инструксия аст ки чӣ хел метавонед шумо ин барномаро ба яъне браузери хроми худ насб карда бошед. хуб, барои мисол яъне тариқи ин сомона метавонед аз ана ин гӯем хизматрасониҳо низ скачат карда бошед. инҷо ҳаст мисол Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yeah, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave.
To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range, cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They'll deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. That's why they say, fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts saying, turn them to a game. Take the best thoughts saying, put them on display. On repeat in your brain till you're feeling no more pain. Never slow yourself down, you can do some more. Push past all the pain.